Салом алейкум ба ҳама бародарои муҳоҷири тоҷик. Хуш омадед бародари ба канали ман. Марҳамат карда бироед дар канал подписатсия кунед. Дастгирӣ кунеда теъдоди подписчикои моро зиёд шаванд. Раҳмат калон, саломат бошед. Ман хостам оид якчанд саволо ҷавоб гардонам. Баста ҳама шумо бирасонам ҳамин саволоро. Як бародари азизи мо блогере савол додак, бисёр мехоҳам ки саволоша ҷавоб гардонам. Шуморо огоҳ бошед ҳамин саволо. Савол додагия ки мақсади кушодани канал дар чист? Бародари азиз, мақсади кушодани канал дар он аст ки мо ки духтур ҳастем, мехоҳам дар ҳамин шаҳри Москва, Москва област, умуман дар Федератсияи Россия мехоҳам бародари азизам дастгирӣ кунам ва хизмати худам расам ба ҳамин бародарои муҳоҷири тоҷик. Касе хуб мега ё бад мега, ман ростгап аҳамият намедиҳам ба ҳеҷ кас. Ман кори худам пеш бурдан рафтан мегирам. Барои чӣ? Барои оне ки соли 2014 бародари ман аз ҳамин беморӣ аз дунё гузаштанд. Дар ҳамин шаҳри Москва ягон духтури наздики набуд ки дастгирӣ кунанд. Мисол ҳам бародари мо аз дунё гузашт ва соли 2015 буд, 16 буд, вақте ки ман ба Федератсия омадам, тасмим гирифтам ки ман ин корро бояд кунам, дастгирӣ кунам, бародароро хизмати хидмат бирасонам. Барои ҳамин хизмат ман ба ҳама бародарои азиз духтурӣ шиносу ёри рафиқ бисёр дорем дар шаҳри Москва. Профессор, академик чӣ хеле ки дар кор бошад, хизматонам расондан метавонам иншоалло. Шумо дастгирӣ кунед, манам дастгиритон мекунам. Ман дар Подмосковье меган, Московская област кӯшиш кардастам ки дар оянда частни клиникаи хидмат бикушому касоне ки аз бемории дур дароз тақсим мекашанд, дар ҳамунҷа мисол табобатшон кунам. Мисол 5 рӯза, 6 рӯза, 7 рӯза ман ёрдамашон кунам. Ин ҳамия мисол мақсади кушодани канал ин дар ҳамия. Мисол ман дига ягон гапи зиёдати надорам оиди кушодани канал. Ва саволи дуюми ин бародар он аст ки ҳар як мо шумо медонед ки дар интернет як навори биромад ки ҳамун как будто бародари азиз тоҷик аз бемории коронавирус аз дунё гузаштааст. Не бародаро, ин бемор бародар худо ҷошона ҷаннат кунад, мо дуогӯи ҳастем. Он бародари азизи мо аз бемории коронавирус нагузаштааст ва шояд ки аз дигар беморӣ танқисӣ мекашид, аз дунё гузашт. Барои чӣ? Барое ки мисол коронавирус гуфтад вақте ки одами зод аз дунё мегзара ва ба хешу тавор ақрабош наметавонанд умуман дар дигар ҷо хоб мекунанд, мегуронанд. Коронавирус гуфта дар махсус контейнерҳо аст ки 100 сол ва намепуса, ҳеҷ кор намекунанд. Аммо контейнер, ам гроб мегем, чӣ мегем ам вай. Барои вай мисол ира шумо бовар накунед, вай барои просмотр, барои чиза, тамом, всё. Мегузарем ба саволи сеюм. Признакови вирус. Признакови вирус бародаро намия. Ман як чанд бор гуфтам, бо мегум. Вақте ки одаме ки бемор мешавад ба ҳамон касалии коронавирус, вай худаш аллакай дарак надорад. ҳамон вирус дар тамоми баданаш ҳаст, дар даруниш аллакай ҳаст. Ва ҷое ки мегардад, вируса дар ҳамон любой ҷо паҳн кардан мегирад. Любой кас заразӣ шудан мегирад. Вақте ки шабои 13-ҳаму 14-ҳам ҳамон вирус аллакай уже хича нишон медиҳад. Давраро як даври пинҳонӣ буд. Баъди 13-ҳаму 14-ҳам уже аллакай хича нишон медиҳад. Сурфаи чӣ хел бигӯм, дарди қафаси мушакҳои дарди қафаси сина, нафастангӣ, дарди гулӯ ва дарди сар, температура сар мешавад. Температура аввал хеле температура 36.7, баъд майда 36.8, 36.9, баъд 38 ҳам ки рафтан мегирад. Ира мегӯяд нишонаҳои беморӣ и коронавирус. Ва бо гуфтанӣ ҳастам ки вақте ки мисол одамое ки ба ҳамин беморӣ гирифтор мешаванд, ира бародарои азиз дониста бигиред ки мисол тест меспоранд барои коронавирус шида гуфта ду намуда таъҷилияе тесте аст ки санҷишҳое аст ки
дар муддати 3 рӯз муайян мешавад. вақте ки мегӯ ки мисол дастрошина биспордан дар кор ира мисол аму вобаста нархшай чанд сум намедонам 3000 4000 меспори ҷалакай сразу тара дабайни ярӯз мебуроранд мегӯяд ки коронавирус ҳасти ё не барои меқара. дар он видеои гузашта ман бародаро гуфтам ки мисол шумо занг назанӣ ба он мақсад нагуфтам ки ёри таҷилия занг назанӣ ба он мақсаде гуфтам ки агар худат дил шубҳа дошта бошӣ уверен бошӣ ки мисол ман коронавирус ҳастам занг бизан биён баранад вақте ки уверен нести занг назан ам як бемори гриппа мегзара мерава. барои чӣ? Барои ки дар вақти бародаро бисёр мара занг задан дар ами муддати як ҳафта пеш бародаро гуфтанд ки як бародари мо дар аму инфексиони балиста ховай ҳеч кас ёрдамаш намекунад. ҳамун бародар зор гирия дорад ки миёй мара барен ки мара иҷази нигоҳбин накардаастиянд нигоҳбин накардаастиянд ман мемирам нафас тангӣ гирифтааст мара як кор мекунад таблетка метам тамом аҳамиятам наметиҳанд. барои чӣ аҳамият наметиҳанд? барои ки мисол мебинанд ки фамилият эшматов тошматаев всё вай ҳамун ирсои худшона падешка мекунад тоҷи гуфтари падешка намекунанд тамом. барон қара бародаром хафа нашед ман мисол чизе ки ман медонам шояд ки баъзе надонед рост гап. хуб ин ба ин саволам ҷавоб гардодем. нависад бародари азиз ки оё бояд температура фаҳмида мешавад коронавируса? Не бародари азиз, вақте ки ман нигоҳ мекунам дар аэропортҳо дар дигар ҷоҳо ҳамин температура месанҷа хай мешавад одамизод даже 36.4 мешавад 36.3 мешавад ҳар хелай мисол температура як хел одам аст ки мисол баланда хай 36.8 36.9 ҳам хеле аст мисол ва ин маъне надорад ки оё коронавирус ё ки исуса ва коронавирус тест меспори баъд мефаҳманд. мақсади баъд температура фаҳмида намешавад. хуб ба ин саволам ҷавоб гардонидем. шахсе аз ин вирус ҳалок мешавад ба наздиконашон дода мешавад ё не? шахсе ки аз ин вирус ҳалок мешавад ба наздиконашон дода намешаванд. барои чи ҳамин саволи якум буд. ҳамчун коронавирус ҳамчун вирус гуфта бояд отдельно ҷода мегуронанд тамом наздиконаш дода намешавад. ира ҳам шумо худтон телевизора бидунед тамошо кунед италия франсия дигар ҷоро бинед шумо баъд бифаҳмед. дар бораи ваксинаш ягон маълумот ҳаст ё не? дар бораи ваксинаш умуман дар Америка аллакай дар одамизод ваксинаро истифода бурдааст. дар Хитой ман ҳамчун духтур як академик дорем ҳамо академик гашт ки ваксинаш буромадагия дар Хитой ҳамо ваксина истифода бурда ҳамаш соз шиданд. худтон медонед ки Хитой ҳамҷо аллакай ҳамаш соз шиданд тамом. барои бародари азиз гуфтаастам ки сабр кунем иншоаллоҳ мо ҳамин беморӣ иншоаллоҳ ки бо сари баланд сиҳат мешавем иншоаллоҳ мебароем. барои чӣ ҳамин карантина эълон карданд? барои аз рӯзи 14 буд 15 буд эълон карданд карантин гуфта барои то 30 барои он ки то 30 15 рӯз мешавад. дар мобайни 15 рӯз нигоҳ мекунанд ки ҳамун чанд одам касал мешавад. агар статистикаро мебинанд ки агар касал бисёр бошад бо продлят мекунанд ҳамин коронавируста бо моҳи муайян продлят мекунанд. агар бинанд ки мисол коронавирус бисёр шудагия агар бинанд ки каманд дар хонаҳое ки мисол дар домое ки ҷода ки коронавирус шудагия ҳамун ҷора закрит мекунанд ҳамун ҷора карантин полни ҳамун доморо закрит мекунанд дигар аз таълим мардумо мебиранд. то ҳамин уман гуфтем ки дар мобайни 15 рӯз маълум мешавад то 30 барои қара бояд як хел бародаро мегӯянд ки 12 май мисол карантина аст. худованд накунад зуд карантина кушоянд мо ҳамон ба кор бироем. рост гап бисёр қиин аст вақте коронавирус биромад не ки кризис ам айбанаш биромад бародаро бечораро
дигарро дастгирӣ карданд. Дуруст гап. ба ҳама бародарони муҳоҷири тоҷик гуфтанӣ ҳастам, ки бародарони азиз, алҳамдулиллоҳ ҳамаи мо мусулмон ҳастем. биёям як муддати 15 рӯза 20 рӯза як моҳай биёяй хона наброем, ҳамдигар фаҳмӣ кунем, дастгири якдигар бошем. барои чӣ? Барои оно ки мо дар Тоҷикистон падару модар, зану фарзанд дорем. фарзанд, падару модар ҳама моро дар Тоҷикистон нигоҳ доранд. боз ба назди падару модар сиҳати саломат баргардем, бо кору фаъолияти худро нишон бидем. ин як гуфтани ман ба ҳама бародарои муҳоҷири тоҷик. хуб бародари азизи ман, дастгирӣ кинен, канали ман боз як теъдодаш зиёд шавад. ман кӯшиш мекунам дар оянда оиди ҳар як беморӣ, оиди ҳар як оператсие ки бошад маълумот бирасонам ба шумо. касоне ки шумо касал мешед хо дар Тоҷикистон, хо дар шаҳри Москва, ман дар оянда кӯшиш мекунам ки ҳамаи шуморо дастгирӣ кунам. хайр ҳозир аст, шояд ки ман спонсор надорам дар оянда. иншоалло аз худои меҳрубон боварӣ аст ки ман спонсор пайдо мекунам, ман дастгирӣ мекунам. иншоалло ҳама хидмати ҳамаро мекунем, дастгирӣ мекунем ҳамаро иншоалло. хуб бародари азиз, саломат бошед. худо нигаҳбон бошад. дар амони худо бошед.